бахшида ба тантанаҳои ҷашнӣ шурӯъ аз 9 то 15 моҳи равон дар тамоми боғҳои фарҳангии фароғатӣ ва маконҳои истироҳатии пойтахт намоишфурӯши маҳсулотҳои кишоварзии ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳангии шаҳру минтақаҳо дар алоҳидагӣ баргузор мегардад. Ин тадбир ҳар рӯз қисмати аввали рӯз ва шомгоҳон бо таҳияи барномаи фарҳангӣ баргузор шуда, бадин васила дастовардҳои минтақаҳо сар аз ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллии кишоварзӣ то меъмориву фарҳангу варзиш муаррифӣ мегардад. Ин дар ҳоле рӯйдаст гирифта шуд, ки пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҳафтаи ҷадид мизбони чорабиниҳои сатҳи баланди минтақавию ҷаҳонӣ буда, вуруди меҳмонони хориҷӣ ба Тоҷикистон зиёд аст. Яъне ташкил ва роҳандозии ҳамин гуна чорабиниҳо омили фаровонии хони мардуми тоҷик буда, аз ҷониби дигар заминаи хуб муҳайё месозад барои муаррифии расму русум ва оини миллати тоҷик ба ҷаҳониён. Тибқи муқаррарот ин навбат аҳли заҳмати шаҳри Ҳисор як гӯшаи пойтахтро идона оро доданд. Маҳаки асосии намоишгоҳро гӯшаи алоҳидаи чирадастони ин минтақа ташкил медод, ки дар он намунаи олии ҳунарҳои дастии гузаштагон аз қабили кандакорӣ, чӯбтарошӣ, гулдӯзиву кашидадӯзӣ ва амсоли инҳо ба маърази дид гузошта шуд. Ҳозирин зимни боздид аз намоишгоҳ фарҳангро ҳамчун нишонаи ҳастии миллат арзёбӣ карда, ба маҳорати катбонугӣ ва ҳунармандии занону бонуни Ҳисори шодмон баҳои баланд доданд. Гуфта шуд, ки имрӯз дар шаҳри Ҳисор бо дар назардошти таваҷҷӯҳи зиёди ихлосмандон ва татбиқи барномаҳои давлатӣ вобаста ба рушди ҳунарҳои мардумӣ, марказҳои касбомӯзӣ фаъолият менамояд, ки барои омӯзиши ҷавонон тамоми имконатҳо фароҳам гардидааст. Ҳамин аст, ки ҳунармандони шаҳри Ҳисор ҳамасола дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявиву берун аз кишвар иштирок намуда, муаррифгари ҳунари волои миллати тоҷиканд, ки ин омил боиси қаноатмандӣ мебошад. Барномаи мукаммали фарҳангиёни Ҳисор, ки ҷузъи тадбири мазкур аст, бо таҳияи сурудҳои тозаиҷоди ватандӯстона манзури ҳозирин гардонида шуд.